این ролик бо ёрии Adin XB сохта шуд. Дар вақти регистрация дар ҷои промокод Саидов нависед 5000 рубл ба шумо бонус медиҳад. барои ин бонусро гирифтан пурра регистратсияро гузарен, дашотон пил партоен. автоматики бонус ба шумо мегузарад. силкаш дар описиони видео. ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, хуш омадед ба канали душанбе шоу. ман ҳастам мо шумо бобоҷон Саидов. мошинои фурӯшихтона дар номери дар рӯи экране WhatsApp ё Viber-шда равон кунед. курси имрӯза бародаро 1000 рубли русӣ 145 сомони тоҷикӣ мебошад. дар видеои имрӯза 14 мошини фурӯшии беҳтарин мошинои. видеоро ногузаронда то охирша тамошо кунед. дастгирии моро фаромӯш накунед бародаро. видеоро дар Одноклассник дар имотон падилитса кунед. мегзарем ба видеои имрӯз. шахсоне ки хоҳиши гузаштани сарҳади қазоқистонро доранд, марҳамат. ин бародарамон Исматулло шуморо аз ҷои зистатон Москва ё Московский област гирифта ба сарҳади Қазоқистон соқ саломат бурда меорад. мошиношон бо комфорти баланд Toyota ва Mitsubishi. мабодо дар ҳуҷҷатҳои шумо ягон мушкилие пайдо шавад, ин бародаро худашон ҳал мекунад. номеро дар рӯи экран ва дар описиони видео. марҳамат, занг занед ва аз номи канали душанбе шоу гап занед. скидкам дорад. якум мошини фурӯшӣ Toyota Corolla 1 соли бароришаш 2003, объем мотор 1.5, коробка передачаш автомат, сӯзишвориш бензини холӣ, ҳуҷҷатош танировкаш 2 моҳи дигар муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 48000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 226000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. бародаро, дастгири моро фаромӯш накунед. ҳамеша сарпарасти видеороликҳои мо 1xbet мебошад. силкаш дар описиони видео. дроен просто шумо як дастгирӣ, як регистратсия кунед, тамом. мошини фурӯшӣ ваз 21014 бисёр бародаро 014 хоста. ина бародаро марҳамат. соли бароришаш 2004, объем мотор 1.5, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин газ, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 14500 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 100000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. сеюм мошини фурӯшӣ Opel Caravan Простой, соли бароришаш 1997, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин газ, 1 сола ҳуҷҷат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. нархш бошад 23900 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 165000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. чорум мошини фурӯшӣ бисёр бародаро дар комментария нависта буданд ки опелои астраҷира хечибекоша ба наворгинен. ина бародаро марҳамат. опел астраҷи дар кузови хечибек, соли бароришаш 2004, объем мотор 1.6, инжектор моториш, сӯзишвориш бензин газ евро 4, ҳуҷҷатош танировкаш 8 моҳи дигар муҳлат дорад. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. рангш бошад сиёҳ. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нархш бошад 45000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 310000 рубли русӣ мешавад. ҷои сумгиришай бародаро. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. панҷум мошини фурӯшӣ
وزن نیوا سالی برارشش 2006 ابیو موتور 1.7 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензин газ ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 37000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 255000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. шашум мошини фурӯшӣ мерседес сечка объёмни соли бароришаш 2000 объём мотор д коробка передачаш автомат сӯзишвориш бензини холӣ ҳуҷҷатош танировкаш 10 моҳи дигар муҳлат дорад. автопилот кондисионер ҳамаша дорад. дар ҳолати хуби техникӣ мошин қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 65000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 448000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед. ҳафтум мошини фурӯшӣ ваз 21014 соли бароришаш 2007 объём мотор 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензини холӣ ҳуҷҷатош то моҳи декабра муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 19000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 131000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ ваз 2107 соли бароришаш 2004 объём мотор 1.7 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензини холӣ ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархш бошад 9000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 62000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. нуҳум мошини фурӯшӣ опел седан соли бароришаш 1998 объём мотор 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензини холӣ ҳуҷҷатош ҳамаш нав кардагиай 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи панҷакент. нархш бошад 31000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 213000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. даҳум мошини фурӯшӣ опел астраҷи караван соли бароришаш 1998 объём мотор 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензин газ ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 31000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 213000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед.
11 ماشین فروشی BMW Troika соли бароришаш 2002 объёмотор 1.8 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензин газ ҳуҷҷатош тамом шудагай дгуличитераи ҳарди гуличитерош кор мекунад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе нархш бошад 34 000 сомони тоҷикӣ мебошад бо рубли ҳозира гардонем 234 000 рубли русӣ мешавад боз савдоам мешавад телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед 12 мошини фурӯшӣ ваз 21099 соли бароришаш 2004 объёмотор 1.5 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензини холӣ ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе нархш бошад 15 000 сомони тоҷикӣ мебошад бо рубли ҳозира гардонем 103 000 рубли русӣ мешавад боз савдоам мешавад телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед سیزده ماشین فروشی وز 21015 соли бароришаш 2000 объёмотор 1.5 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензини холӣ ҳуҷҷатош танировкаш 6 моҳи дигар муҳлат дорад мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат нархш бошад 13 000 сомони тоҷикӣ мебошад бо рубли ҳозира гардонем 189 000 рубли русӣ мешавад боз савдоам мешавад телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед чордаҳум грузовик газел соли бароришаш 2005 карбюраторай ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад айни ҳол қарор дорад дар шаҳри екатеринбург нархш бошад 170 000 рубли русӣ мебошад бо сомони тоҷикӣ гардонем 24 600 сомони тоҷикӣ мешавад боз савдоам мешавад телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед понздаҳум бушкаи фурӯшӣ дуқаватаҳай дарунаш алюминия бо болопӯш кардагия гуфта ов ях накунад 5 тонна ов мебарад дар ҳолати хуб қарор дорад айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат нархш бошад ваҳдати мачитон нархш бошад 5000 сомони тоҷикӣ мебошад телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед хайр бародаро аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мову шумо бошад то видеои оянда хонободу сарбаланд бошед